22 марти соли 2025 бо дастгирии сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷопон хизматчиёни давлатии тоҷикистон ки тибқи барномаҳои бурсияҳо барои рушди захираҳои инсонӣ дар донишгоҳи Ҳирошима таҳсил мекунанд, ҷашни Наврӯзи оламафрӯзро бо шукӯҳ таҷлил намуданд. Дар ин ҷашнвора доираи васеи устодони донишгоҳ ва донишҷӯён аз кишварҳои гуногуни дунё ширкат варзиданд. Тибқи барномаи чорабинӣ ба ҳозирин маълумоти кӯтоҳ дар бораи халқи тоҷик, фарҳанг, забон ва расму оини он, ҳамчунин рӯнамоии пурмуҳтаво дар бораи ҷашни Наврӯз, таърих ва анъанаҳои наврӯзӣ пешкаш карда шуд. Дар ин зимн ишора гардид, ки бо ташаббуси Тоҷикистон ҷашни Наврӯз ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии башарият ЮНЕСКО дохил карда шудааст ва ҳамасола ҳамчун ҷашни байналмилалӣ дар аксар гӯшаву канори олам таҷлил карда мешавад. Дар чорабинӣ инчунин гӯшаҳои намоиши фарҳангӣ ва наворҳои видеоӣ дар бораи Тоҷикистон, таъриху тамаддун ва дастовардҳои миллии тоҷикон ба тамошо гузошта шуд. Дар охир меҳмонон аз таому хӯришҳои болаззати миллӣ ва сурудҳои тоҷикӣ баҳраманд гардиданд.